5 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонии вилояти Хатлон аз заминҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷагро боздид намуда, бо вазъи корҳои саҳроӣ шинос шуданд. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст имкониятҳои обёрӣ ва боғу токзори бо усули нав бунёдшуда муаррифӣ карда шуд. Бо бунёди 2 ҳавзи нави обсофкунӣ ва насби 3 пойгоҳи обкашию технологияи софкунандаи об имкон фароҳам шудааст, ки 50 гектар замин бо усули қатрагӣ обёрӣ шавад. Пешгирӣ аз сахтшавии қабати замин, дастрасии беҳтари растанӣ ба ғизо ва дигар омилҳо аз афзалияти асосии обёрии қатрагӣ ба ҳисоб меравад. Аз дарёи Панҷ обро гирифта, бо 2 та ҳавзи такшин карда ва баъд инро тавассути 26 обтозакунак гузаронда ба системаи қатрагӣ равон мекунем. Мо тавассути ҳамин дастгоҳ миқдори ғизонокии доруҳое ки ба боғ таъмин мешавад муайян карда бо ченакҳо равон мекунем. Тамоми системаи ҳозиразамон навсай мо метавонем ки ба 70 то 450 гектар замин об таъмин кунем. Имсол кишоварзони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷагро ба таври таҷрибавӣ дар майдони 1,5 гектар боғи интенсивӣ таҷрибавии себ бунёд намуданд, ки айни замон дар ҳолати хуби нашъунамо мебошад. Бо мукаммалшавии таҷриба оянда майдони боғҳои бо технологияи нав обёришаванда васеъ карда мешавад. Роҳбари давлат бо ёдоварӣ аз вазъи кунунии ҷомеаи ҷаҳон ва дучандшавии талаботи аҳолии сайёра ба маводи ғизоӣ, беҳсозии имкониятҳоро барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҷиҳати расидан ба яке аз 4 ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар таъмини амнияти озуқаворӣ муҳим арзёбӣ намуданд. Солҳои 2023-2024 бо назардошти талаботи бозори истеъмолӣ дар майдони 17 гектар навъҳои бедонаи ангур дар асоси таҷрибаи муосир шинонида шудааст. Агар бо усули анъанавӣ дар майдони 1 гектар то 330 бутаи ангур ҷойгир карда мешуд, бо усули нав дар майдони 1 гектар зиёда аз 1300 бута ҷойгир карда мешавад, ки аз чанд ҷиҳат афзалият дорад. 15 навъи ангури бедонаи хушсифати бозоргири ҷаҳонӣ аз хориҷ ворид карда шуда, баъди мутобиқгардонӣ ба иқлими Тоҷикистон дар ин ҷо шинонида шудааст. Ҳоло меҳнаткашони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷагро дар парвариши навъҳои ангури бедонаи дар асоси технологияи муосир парвариш ёбанда таҷриба пайдо кардаанд ва оянда нақша доранд, ки дар васеъ намудани майдони чунин навъҳои токзор дар кишвар саҳмгузор бошанд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи хоҷагидоронро ба истифодаи васеи имкониятҳои мавҷуда ва таъмини афзоиши истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири содиротӣ ҷалб намуданд. Ман тӯли 4 сол мешавад, ки дар соҳаи ангурпарварӣ кор ва фаъолият мекунам. Айни замон мо системаи қатрагиро ҷорӣ карда истодаем, ки бартарии хуби зиёд дорад, ки ба мо додани ғизоҳои минералӣ ва дигар осон мебошад. Вақти пеш мо наметавонистем, ки пурра ангурҳоро обдиҳӣ кунем. Айни замон ба мо системаи қатрагӣ хеле кӯмакҳои зиёд мекунад, ки дар як соат мо метавонем ҳар як ниҳолро то 7 литр об диҳем. Дар ин соли ҷорӣ бошад, мо боғҳои нав бунёд карда истодаем. Барои нигоҳбин ва пешрафти кори мо мутахассисони мо аз хориҷи кишвар омада истодааст. Вақти пеш мо 6 ба 5 мешинондем ангурҳоро, айни ҳол бошад тариқи системаҳои қатравӣ мо ангурҳоро 3 ба 2,5 мешинонем, ки ин ба мо имконият медиҳад, ки навъҳои хуб шакли хуб гирад, хушаи хуб бошад ва таъми хуб дошта бошад. 1 гектар замини мо тақрибан 8-10 тонн дар соли аввал мева дода метавонад. Дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷагро 150 нафар вобаста ба талабот ба корҳои мавсимию доимӣ ҷалб мешаванд. Меҳнаткашон талош доранд ҷиҳати саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ тавассути дар истеҳсолот ҷорӣ кардани таҷрибаи муосир самаранокии заминро баланд бардоранд. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷагро дар масоҳати 3 гектар замин барои парвариши зироат ва дарахтони ситрусию тропикӣ 2 гармхонаи доимамалкунанда бунёд намудааст. Ҳоло парвариши ниҳолҳои дарахтони тропикӣ ба таври таҷрибавӣ ба роҳ монда шудааст. Меҳнаткашон нақша доранд, ки тавассути мутобиқгардонӣ ба шароити иқлими Тоҷикистон афзоиши истеҳсоли меваҳои тропикӣ аз ҷумла манго, банан ва авокадоро таъмин намоянд. Барои Саҳмгузорӣ дар таъмини барномаи озуқавории мамлакат корхонаи мо кӯшиш ба хар медиҳад, ки аз ҳар як қитъаи заминро самаранок истифода бурда саҳмгузор бошанд. Инак мо дар гармхонае, ки ба парвариши банан машғул ҳаст, ин намуди растаниро аз берун аз марзи ҷумҳурӣ ба мо дастрас карданд, ки навъҳои хуби ӯро мо ба иқлими Тоҷикистон мутобиқ карда ният дорем, ки парвариши онро зиёд кунем. Аз он ҷумла парвариши манго, ки дар ҷумҳурии мо умуман вуҷуд надорад. Барои парвариши он, барои ҳосил гирифтан аз он мо кӯшиш карда истодаем, ки ҳамин нави мангоро ҳам дар корхона зиёд кунем ва бозорҳои ҷумҳуриро аз ин намуди меваҳо фаровон кунем. Дар корхонаи мо ба ғайр аз гармхонае, ки банан ва манго ҳаст, боз гармхонае аст, ки дар он лимон парвариш карда мешавад. Қаламчаи ангур, ки аз худмон, аз дигар берун аз марзи ҷумҳурӣ овардан 5-6 намуди ин ангур, ки ангури бедона мебошад, мо дар майдони 50 гектар замин аз ин ангур ҳам дорем, ки ин ангур ҳам сифатҳои хуби ангур ҳаст, ки дар ҷумҳурии мо нағз инкишоф меёбад. Нисбати ангуре, ки дар мо ҳаст, ангури ватанӣ, ин ангур фарқияташ дар он аст, ки 15-20 рӯз пеш пухта мерасад. Хоҷагӣ дар маҷмӯъ дар ихтиёри худ 75 гектар замини корами обӣ дорад, ки аз ин 22 гектарашро боғи мевадиҳанда ва 50 гектари онро токзор ташкил медиҳад. Барои нигоҳдории ҳосили меваи боғу токзор дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷагро сардхона бо ғунҷоиши 1000 тонна маҳсулот бунёд гардидааст. Инчунин дар ҳудуди ҷамъият коргоҳи коркарди асал фаъолият мекунад. Намунаи маҳсулоти дар хоҷагӣ парваришёбанда ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ карда шуд. Сарвари давлат хоҷагидоронро ба истифодаи самараноки замин вобаста ба шароити дигаргуншавии иқлим, ба роҳ мондани парвариши растаниҳо, ҳарчи бештар дар истеҳсолот ҷорӣ кардани таҷрибаи муосир ва рушди соҳаи кишоварзӣ ҳидоят намуданд.